Чхе, братано, подписчико, лайк, подпискарайтона, брорена. Яким рӯзи коритам? Медонам. Эй, падаркачай мара гум накмайли? Ай, қахшурай, Раҳмат ҷон. Хта нигоҳ куда чӣ? Раҳмат. Расидем. Истолитай? О, Майли хай. ман зангит мезанам. Майли. Майли, хай, нағз Майли. мебинам. Марам нағз мебинам. Номут Луси буда? О, Салом. Номи ман медар супервайзерам. о, хела шудам. Марам хела шудам. Ба чӣ хел дар кабинет кору бор ништагай одамо мақунанд та? О, ҳама ништагай коро, ҳама зурай, ҳам хемада мақула ки раҳмат барои кору то. Ҳама тенҷак базур бардор. Алло? Икияй? ҷон, ту чӣ хела? базур метавонӣ гап занӣ? И супервайзер ман. Фаҳмо. Мебахши ҷон. Хай майли, агаре ман рафтам нағз мебинам. Эй, салом алейкум. Номи ман Том ага камтар ягон ҷо вайрон пайрон шуд, сразу мара файрак майли? Майли, раҳмат Том, раҳмат. Номи ман Луси. Бахшиш. Не, туғра базур. Алло. И кали ҳаром ки буд? ту ҳолам ҳамиҷатаи? Бо хати кало гап мезанӣ? И программист монай. Фаҳмо, майли ха, агаре ман кор дорам, майли. Мардумити пойдестам. Та идем пойдесте? Матра дидестам. Куҷое бигирези матра миёвам. Ту чӣ кор кардести матра мебинам. Салом алейкум. Салом алейкум. Нома барои Луси. Аллакай? Ина марҳамат. Раҳмат. Ту дар кадом кабинет ёзӣ? О, я номаи дига? Ина марҳамат. И бача кияй бо? Басай. Дига ягон нома по ман набиёр, майли? ганда ҳами цвет зебидайта. О, раҳмат. Тудам ганда зебидай. Раҳмат. Эй, и духта кияй? хела шодумай шиносоӣ. манам хела хирсандам. бо тақати духтарам шинос мешӣ? Бас уже айди ман мепоӣ куҷое бирам туалетам бирам, айди ман мепоӣ бас кан. Майли ҷон, хай кору таб ки ман мерам. О, ту бачаи нағзи канда, бачаи нағзи. И кияй? Кумадам гӯи кияй? Гӯшка ҷон. Гӯшка мара компютер барои парни мара ганда компери фаҳмидӣ? Гӯшка ҷони занак ҳами корхона дам хештаги. Не, ман надидам. Гӯшка мара як компери я бор дига хати парни ман мебинам таку гардан тамешканам. Фаҳмидӣ мара ту гапои мара? Раҳмати калон бародаро барои тамошотон лайка фаромӯш Лайкамонед. подписатсия кинен ҷуротон дар видеора роя кинен. Подписатсия кинен. Номи ман Анвара ҳаёттон набуд. Наброрен. шумо мада мегӯем ки Анвара якҷо сум меёбӣ. ман шумо дар сирира мегӯм сирша. мисол шумо медроен компания ки xbet дар ҳами силкаш дар инами таги описанияи моай ина мисол инами аккаунт мегира ҳамун силкае ки ман мондагим регистратсия мекунам, ҳамаи подписчикҳо регистратсия мекунанд ва ҳами хеле рекламаи мо кам мешавад ва шуморо ҳам пул мебирен. хит карда ин гапи мара.